зачем? Ебе акашана кисби. Исбе сичон как исбе. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, имрӯз мо омадагем шаҳраки Леваканд. Аввал номи аввалаш Сарбанд. Хоб хонаи ҳамин бародар омадагем. Агар дар YouTube бисёр дидагем, канал дорам Молбозори Сарбанд. Ҳаминҷа хоб иҷа 5 та гавай бо 2 таи дигар хонаи дигари ишта ҳозир ҳаминора якта сиёмка мекунем. Хоб қариб ки ҳамаш буқачадор бародаро, хеле гавои бақват бухошона хеле хои зур хати. Ҳозир ҳамаша якта ба якта навор мекунем, маълумотоша гап мезанем. Ана ду гусалақатия, и гусалаш ай худуш нест, ана ай худшай. О, буқача ай худуш. Ана ира бинем бародаро. Бисёриш бо буқа рафтагай, на буғузи наздик бародаро. Хоб гусаладор, буғузи наздик, ҳамаш хеле гавои карпату швед. На ира бинем чи хеле бақват. Гуфтиами бародар гавои раисӣ буда. Дор сар мекунем, ана ай гавои якум, гавои ёш и буқачадор. Бале, бо буқа рафтагӣ. Бо буқа рафтагӣ. Чанд қашид буқа рафтагӣ ша? Аки хел ба ҳисоби агар буқаравиш я дуmoa шудагӣ уже думо гузаштагӣ. Буқа рафтагӣ бародаро. Хоб якум дандонша бинем а? Бале. Бародаро ина дандонш. Хулоса ай хутон, тамом. Хоб, анаи гусалаша бародаро. Буқачара бинем. Иншалло пулшаи ҳами гусалачаш мебарем. Бародаро ина улум мекуна. Ира бифаҳмонем бародаро, бародар ира намеҷӯшидааст, фақат ҳами гусалаш мехӯрда. Не ки агар харида меҷӯшум бигенам, ина бемалола. Я вақт меҷӯшен? Я вақташ, ҳами я вақташ ҳами саҳар бега ҳеч натай 2 литр 3 литр метия. Камушта 2-3 литр метия бародаро. Аса бо гов буқа рафтагӣ. Думоа буқа рафтагӣ бародаро, гусалаш хеле калон шудагӣ, ай ҳисоби ҳами. Хоҳишмандон метавонанд бо я вақт буҷӯшанд. 2-3 литр камушта шир метия. Ҳозир улум мекуна бо ҷӯшиданашон метия. Ана ҷӯшиданош бародаро. Ина дутаи аввал. Ина дутаи қапош. Мақсад ҳар чӯчиш кор мекуна аҳлишта. Бурдан саломатиш иншолло зурая. О, 100% ган. Бурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. Дандонш нишон додем, думоа буғуз қайти буқачаш. Я гаш шавитно. Я гаш шабинан. Гови ёшайне ки бародаро. Мана я бор гаш. Гов айра ҳумаги гов ашу тарбия кандарко. Инора фақат мегирем, тарбият мекунем. Не бародаро гашташ ягон чулоқ пулоқ нест, 100% мо.
иншалло ира мегирем 3 тамол мебарем. иншалло. хоб нақша буг ака. در آخر نقشه بگیم یا که همین گفته بگذاریم агар яхела боша نه ایجا هر خیلی نرخو هر خیل باشه هم یات گاب زدن میگیریم نرخوش هم سراز نرخش هم میگیم اگه سراز گاب زدیم 23000 نه 22800 این خیلی نرخو 22800 فقط در کانالی این به خاطر خط اکا یکم برای اومدگی خونم گاب نیست 22800 معامله میکنم کمتم دستافکا لبوی جو 22500 مونه میشه ها 22500 کم معامله داره واپس معامله دستافکاش میکنم فقط این بکچش 22500 بله فقط دستافکا بله دستافکا اینا برادر نه 22500 گوسالچش فقط نمیخواد میزنم بپول خب وقت میگذاریم با گوی دویم گوی دویم اینجا برادر اوچشم بچشم نگاه کنید شویدی تازه بخوات گوی شویدی خول میگی نوف میگی لبوی چی داره برادر خب منه بالچکو شوید حرکت کنین که با سپید نکردم نگینه بقچش یا الهیده تیما ایرا اینا برادر خب معلومات ایرا بگه که ویکرم دانو شوام ای پارا بیاییم امروز نرفته ای بیا اینا دندونش برادر او فکرای شما خب ایرا میجوشی یا نه؟ ها؟ میجوشی؟ ایرا میجوشون ایرا میجوشون سهر بگاش 8 لیتر شیر میتیاخه سهر بگه 8 شیر 8 شیر وزی ابو راگردش ببینیم با جوشیدن نشون میتیم او علوم میکنیم عالی شما بردن سلامتیش انشالله 100% او اینا برادر گو وزوین گویی و قوات اهل میشدم خیلی گوی وزمین اهل میشوه اینا برادر چو نورا میگیرین تربیت میکنین فقط گردون اکا انا برادر گوی کالو میگین گوی کالو بخچدار میگین اینا بخچدار قچش ولی عدل نامه بروره مکا ولی علومش میکنه انا بخچش هم بینین یا بار وزیرم یا راه گردوندن نشون میده اولی ابو جوشیما یا علوم میگ برورمش مقصد یعنی نشون میتیم با علوم کدام میجوشیمش همون ایرا گوسالاش چند قینا باشه 3 ماه 3 ماه 3 ماه بخچه شوید برادر اشک قفاتی اشکی پا نمیاد ای پیش ورچش نمیرم یا پاهمیشه پوچوشه خشو اهمیت دیم برادرم 3 ماه گوسالاچه شینگاه موشه اینا برادرم خوردن سلامتیش 100% گارانتی شد نیاز علوم میکنیم بعد جوشیدنش هم میبینیم این بخار رفتگی با یا نه پریدگی اکی رفت ایشا توچ نه کنم میدونه که پریدگی گفتگی چند قشی در پریدگیش اکی خیلی بگیری با حسابی او یا موجه پریدگیش یا موشیدگی یا موشیدگی با بخار رفتگی برادر او اکی شناختی بغزش بدن افغانش یا پروردگار خودش میدونه نو مولی سهرو انیو اکا هم مایو ادیر دگشتگی گام نیست که مولی زور ده بقوات گوسالاش هم زوره خودشم ولی شوی حرکت کنیم اینا بردارم بازی با جوشیدن نشون میتونیم من های جوشیدن رو بردارم دوتای پیش دوتای کپون دانده او سونجو شکر پریدن شیرن میگم یا دامده انشالله میجوشه نگم او سونجوش ملایم جوش عالی شبگو اهلی شکل یگان گفت شب نیست اهلیش تا نگاه کنیم بردارم
6 дака. Хоб, нарша бугу ака ира. нархи ака 33000 ам не 32500 каматун муомила доставкаш ҳаст. 32500 муомила доставка ҳаст бародаро. Любой ҷои Тоҷикистон Намарамад. оча Яко. бача. арзонтар мон гуфтандам, таку завон намерава. Нархш сурай бародаро. Ёр ам бозори Барои ки- қимсангир да 35 чил меган. Хоб, ира буқачаша ба ҳисоб бигирен, худша, баъд не буқам рафтагия бародаро. Ҳозир бо ширам дора. 8 Саҳар литр бега, шир. 8 литр Саҳар шир. бега 8 литр шир дора. Марамад бародаро, харидоро боша. Хоб, и буд гови дуюм. Мегзарем ба гови сеюм, иш аишта зурай бо бародаро. Гови танкай. Живой вес шай 500 кило боло. Растяни чучуша бинем. Ям буқачадор бародаро. Ҳамаш ба қачадора баҳри мухлисо. Мана. И гова бинен. Ана и гусалаша. Гусалашам ранги очаш. Бақбати. Оз мекашем бери меброрем. Хоб не қавси Қачаша. почоша нигах кунен я бор. Оз ямоаш даги нест акаи. Ямоаш даги Оли нест. ямоаш даги нести. Ина бардаро. Ира фаҳмиша нигах кунен, оли ямоаш даги гусалаш. Я дандонаша бинема, я бора. Бе паузаш кина даноша. Ина гова. Шина бардаро бо хулоса айхтон. Шидака. Гова викнама. ҳозир рагардиёша мебинем. Ана корпусша паҳмиша. Ҳамма ҷоша хушрӯ тамошо кунем бародаро. бе саросима шумо тамошо кунем бинен, маслиҳатотона кунем, баъдан харидори аниқ шуда занг бизанем бародаро. Бале. Қадш 1.43 ай да? 1.43 қадр. Кам нест. хурдан саломатиш иншолло сад. Чу амехрана дидеси акана хай преси қоқа қади сабусу мешурум чу куртик намемуна. Мехран. хурдан саломатиш бо дили пур. Нахрами қамешаваниё. Оз ҷӯшида нишон метем бародаро, оз улум мекунам. Баъд ҷӯшида нишон метем, баъд нарша гам мезанем. бародаро, ана и гусалаша. Қачай рад нои хидаш. Ябор тамошо куне, и вообще зуруда гусалаш. Паҳмиша поча ғавсиша, миён дарозиша тамошо кунем. 4 кунҷа гусалача. ҳоли ямоа шидаги нест бародаро. Сараш метем я улумш я улумш куша. бародаро нигоҳ кунед чӣ шӯраки хушрӯ. оз улум мекунед, я ҷӯшиданша мебинеша. ина улум кардем бародаро, акнун я ҷӯшида нишон метем. хушрӯ аҳамият дем бародаро, чочоша бинед чӣ растайни чочора мия. хушрӯ растаяниш аҳамият ден. осон ҷӯшиша. Чочоша. Дитаи қафо. Мақсад ҳар чор чочаш осонҷӯш дағва медишинша. ира масъалаи шириш чӣ қадар ба? Шириш ғавсиша бугмака. Не, миқдори шир. Миқдори шириш агар ки мақсад акаҷа ду гусалара мақсад гусалаи сагирара хуш каагимака. Агар ура мақсад ки хуш накунем ана саҳар бега агар ами худаш тоқа бошад то 10 литра ози гарм шидага як чоч мехӯраем қача. Саҳар бега як чоч мехӯра, се чочи гаша мешум 5 литр 4.5 ҳар хел додеса то 10 литра метия саҳар бега. Ай се чочаш, ай се чочаш. Ям А рӯзе ки сагирара хуш каагем 3 литр шама ҷӯшем сагира мезанам. Салачаи семента. Нами гусаларам ҳами гов гирифта ҳисоби аҳлиш бародаро. Ҳисоби аҳлиш мақсад ҳами гусалара ҳами дама хуш каагем и гов фикр накунед дугонигзои нест бародаро. Чизе аст мегему. И гусалача аҳл ки аст гов ки аҳл ки аст ҳам гусалара гирифтагия. И мода. И мода гнаҷинча. Ям оли ямоа шидаги нест яка. ира очаш ҳами касал да. Кана касал омадаги будам ура чӣ кардем? Фурӯхтабдемаш. Ина.
خب بکن تا ها نقشه دو گوساله قطعی нарша қати ду гусала он дар кор шава мегем шака нарша бгем ака این گوساله алоидан фурухта мешавад алоидан фурухта мешавад ан дар ягам гуфту гапо фурухта мешавад як ҷоя ина бародаро агар касида як ҷоя гирифта маъқул боша қати ду гусала мегирен агар алоида гусалаи он каси дар кор боша ина марҳамат хоб акун нақша гап зан ака қати ду гусала гап зан қати як гусала гап зан қати як гусала акаҷон 33000 сомон 33000 сомонӣ о қати ба қачаи худаш бо муомилаш ҳаст лубои ҷои тоҷикистон дастафкаш мекунем иншоалло қати ду гусала акаҷон 40000 не 39500 боз муомила дастафкашам аст 39500 муомила дастафка қати ду гусала бародар қати ду гусала 39500 боз муомила дастафкашам аст гап муомила мешава бародаро ина ҳаракат кунем ки беҳтарин вариантҳо гова бинем говам говам гови хубаи гусалачиҳошам гусалачиҳои зурои акнун мегзарем ба гови чорум ирам буқачадор бародаро анаи худи говиам гови ёш гов гови ёш карпачо бародаро карпа қачашам карпата хоб я дандон шавинема дием зоишая нушай ина дандонош сеюмшай диимшай сеюмшай хебу фикрои шумо ина дандонош хулоса ихтом о як гӯиш кунем ёзи рагардиша мебинед ира меҷуше ё не ирам намеҷушум ака ям фақат ҳамин о гусала ян фақат қачо ҳамин комеш ки ба қачаи калон дора намеҷушумаш ози бо неки мо Вақт модар надорум, ҷӯшида акаҷон. нишон метем бародаро вақте хеле биги ҷӯшидан мо ҳамин мақсад вош ки синош калон калон ки ҳаста ҳамоша меҷӯшам ана рагардиёша бинем хурдан саломатиш иншоалло 100% насоти хурдан саломатиш гарантиш ҳаст ака говои экономични меган чӣ меганашам хеле аё говои бюджетни буҷетниянд аё шидака гардонша ина бародаро гови ёш қати буқачаш бо ё буқа рафтагӣ ака ӯ калон рафтага ё не не кон гиган О, не гиган рафтагӣ не и рафтага не ки аё паридагӣ ака гиган ҳоли рафтагӣ нест ака гусалаш майда ира чанд қашида паридагиша кома ина мира ҳаму ҳамаш я размеран Як акаҷон хеле яо якнимоа думоам хеле барое ки гусалачои хичонозиш ои семоа шидагӣ нест ҳам гусалачаи буқачаш оли семоа шидагӣ нест қати буқашаша бо буқа паридага и паи гирифта боша о худо ака гирифта боша хуби патоки нава оли ира ютуби мақсад мондагӣ ам набудем патоки я нава улум кушая ҷӯшиданшам бина ака худ наҷӯшия мумкин одами мегирифтагио о одами мегирифтагӣ гова тарбия куна гусалаш адел накуна ҳеҷ нагира саҳар бега 2-3 литр шир метия зиёдам метия ака дар кор нест 5-6 литр дурӯғ гуфтан чӣ дар кора дар тай пошу набиро оз улум мекунем бо ҷӯшидан нишон метем бародаро ина як бора аҳлиша бинед барое ки гусалаша гусалачаш акаҷон дар тай пош будоха ака гусалачаш ина аҳлиша як бор бинед ҳеҷ ки қапидагӣ нест ҳеҷ ка қабидагӣ неста мақсад намеҷӯшем шамоира ака гусалача дар тай поша иншоалло ки аҳлай шидака хоб нархша бугу ака нархишам акаҷон 22800 боз муомила дастафкашам 22500 ина дастафкаш мекунам дастафкаш мекунам дастафкас ройгон бепул дохили қирған ройгон луб бо иҷо дастафкаш мекунем хоб анай буд гови чорум мегзарем гови панҷум да буғыз буғузи наздик сари дам сина када омадагия синоша тамошо кунем бародаро тайёр шидагия иншоалло мегирем як гусала мекунам гови карпат мана я дандонша бинем баъд аҳлиша мебинем баъд нархиш брав гов ховкада пад ё шайда кил гаштаги дандонош тез шидагия ири ани дандонош бародаро 8 дандон шидака я аҳлиша нишон мете хел чочоша яҳла якан ина бародаро ин ашоти аҳлиш иншоалло ки аҳлиша бинед и гови буғузи сари сина сина хеле димоҳсемо ждад намекунӣ ягон ҳафтаҳое мондагия иншоалло хоб ина хушру тамошо чор чочаш кор мекуна ака чорташ кор гарантфоиза гаранти қайд кор мекуна бигардон я рагардишам бинем
шитоб ягон савол намонада. о бисёр саволе мақсад тамошо куне хушру тамошо куне баъд занг бизане кадом говера айрӯи рақам ина синоша аҳамият темаро тайёр шидагия мо иншоалло гусала мекуна ба қарибӣ ҳад гов хоб кун шик гардонша хурдан саломатиш 100% иншоалло иншоалло содса нашоти хурдан саломатиш ана ай буд бародаро панҷум гов ҳоҷ ду таи дигара мерем сиёмка мекунем шашума ҳафтума ира нақша бугу ака нархи акаҷон 23000 сомон боз муомила дастафкашам аст 23000 сомонӣ муомила дастафка ҳаст гови буғузи сари сина дандонаша нишон додем бародаро ҳозир говаи шашуму ҳафтума нишон медиҳем бародаро инаи меша шашум гова шашум гов ям гови карпат гови ёш бародаро ира гусалаша бинед шумо қачаи швед дорам ана қачаша бинед қачаи тоза швед мана бале шикои швед ҳаракат кунед ки успед кунед гирифтанда ира паҳ меша ина почаоша нигоҳ кунед чиқад ғавси кушу бародаро хоб ира меҷӯшӣ ё не ира дина шав омадагия намеҷӯшимиш не ки шир дора ака шир дора шир дора ширшам созай ба фикр ширшам созай халтаи сина хишу дора бародаро нигоҳ кунед растяни чочоша мана қафош ҳам сар бегай чинатам 4 литр 5 литр метия камшта 4-5 ҳаст бренусо хоб я дандон шавине гова гови ёш ина бародаро 4 дандон бузоя диимуш мешава буқа рафтагия бо ё буқа рафтагия ака чанд қайна рафтагия буқа думоа шидагия да қариб дета пакалени авоя будайда ҳам маш я размера ира я ҷӯшиданашам бинем ака ҷӯшиданаш али ҷӯшиданаш 100% аҳла ака хурдан саломатиш хурдан саломатиш 100% гова букашим ё аввал улумуш кунам я улум ку буҷишам аввал улумуш кунам не буқачаша бинем бародаро алоҳида мавзӯи гусалаш яъне буқачаш бовар ки се моҳ паси дига пули очаша мебурора чанд кас мепурсад ки я буқачаи бақувват дошта боша мегӯянд ки ина чени очашаи нархшам созай ба фикрам нархиш даст раст экономични гуфтиё ҳамун аксия шидагия уже тез тез мефурӯшем бо потоки наомия ина улум кадаста озбо ҷӯшидан нишон метем бародаро ҳам хеле буқачадорора дар дигар каналҳо тамошо кунед дар дигар ҷо аҳамиятен 25 26 то 27 та меган яке ман имрӯз хостум ҳамаш аксия шавам бародаро ина аҳлиша як бор бинед сатиле наёвардем ина шир мепара боварка ина чорчоша шукор мекунад растани кӯчора аҳамият диҳен хоб осон ҷӯшиша 100% шираш я рагардиёша бинем гаштанша баъд нархоша гап мезанем бародаро иншоалло ҳамин ҳамаи маълумотоша шумо бигирен шитоб ягон бо савол намона ана гови ёш гов просто раҳ омадагӣ гово гӯшнай ҳамешаам ба назар мегирем бародаро гов раҳ омадагӣ яъне зеб ягон заминдор дора ки лавирш қада банди ӯ бизанам буқачаш ина рагардиёшам дидем бародаро хоб аку нархша гап зан ка нархиш 24000 не 23500 боз муомила дастафкашам аст 23500 муомила дастафкаш любой ҷои тоҷикистон дастафка дорем иншоалло ки дастафкаш мекунем на буқачаакша нишонаш метем буқачаш я исбрурем буқачашам бироварда нишон метем як нишонаш метем видео дарози бад намешава чанд шида ана и буқачаша бародаро ира буқачаш иншоалло сумша дарав мебурораи суми очашам суми худшам буқачаш
бухачаш полни эмхур алафхур мезана лубой чира бародар. О, любой чира мехра. Хо бародарай най ҳафтум гов ишам гови гусаладор қати бухачаш иам гови ёш. Ҳозир дандоншам нишон метиҳем. Ҳозир бубандашам. Ҳамаи моро мекана мегирам. Гов бо биғиза ака бугу. Иам ҳамон пакалени. Не, и пакалени уне и пешаи. И қарибтарай бо. И шаш-ҳафт моҳ гусала да дист мезана уже. Гусалаш уже да даст мезадаст. Гусала да дист мезана ака иша ҷавоби саволуш қати. Гови диюм шамезоя дандон шавзи авикна. Гови ёш. Гови ёш ранг ёш маълум ай. Ина 4 дандон, 5, 6 дандонаш диста ина. 6 дандон, дандони гусалагиш ҳаст. О, дандони гусалагиш ҳаст. Бизоя диюмш мешава насиб. Гов биғиз. Биғизи хеле 2 моҳа, 3 моҳа, 4 моҳа не 6 гузаштаги авҷи. Ина бародаро. Рагари ёша ябора бинен ҳозир. Бухачашам нишон метиҳем. Мана. Хурдан саломатиш иншалло 100% ай нашоти хурдан саломатиш соза. Ира намеҷушеми уже тамом айшир брумагия. О, гусалашам намемона дига. Бухачаша. Уже мана бародаро сина кадаги якам. Уже сина када омадеста. Қафуршам бинен. Ина бародаро. Сина кадана сар кадай. Уже синакнира сар. Ина аҳлиша я бор бинем бародаро. Ина. Аҳлишта ягон. Ина иншалло ки ай ҳама тарафш меқапи ина. Ве малол мана. Шидака. Уже халта када иншалло ки сина прикеса ина. Я не бухачаш уже расида. Бухачаш уже расидаги. Абастана шидаги уже. Ай август бан. Ай бухачаш мешава. خب نقشه بگو اکا нархш 25800 оча у бача 25800 25800 оча бача диимзойд буғузи ай 6 моҳ гузаштаги бародаро уже сина када омода ист қати бухачаш даставка ба тамоми ҷо ҳаст бародаро бале даставкаш рақамо дар экран мешавад телефон ватсап ҳаст суроғара гуфтем шаҳри Сарбанд кадоме мехоҳай пеш бия бибина қабулай ай пеш омода диданаш бемалол касе имконият дорам омода дидан бигирам. Хоб бародаро касе видеоро то охир тамошо кард, яъне то ҳамиҷара дар комментарий рақами 45 бинависен чанд кас то охир тамошо кардагиша буфаҳмем. Гавои швед, карпат, ёш, лабои намудаш ҳаст бародаро. Аз канал дур нашавем бародаро, видеоҳои зур ҳоли аз пеш аст. Саломат бошед.